салом алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали омӯзишии мо. Дар ин дарс мо сухани рӯз ва калимаҳои нави дарси 22-ро такрор мекунем. лутфан ба канал обуна шавед ва дӯстони худро даъват намоед. чун ҳаррӯза дарси имрӯзаро ҳам бо quote of the day, яъне сухани рӯз оғоз кардани ҳастем ва сухани рӯзи имрӯзамон чунин аст: Imagination is more important than knowledge. Knowledge is limited, but imagination encircles the world. By Albert Einstein. тарҷумааш ба забони тоҷикӣ мешавад: тахайюлот аз дониш дида муҳимтар аст. дониш маҳдуд аст, аммо тахайюлот дунёро чарх мезанад. сухани Алберт Эйнштейн. тахайюлот ин тасаввурот. мегзарем ба саҳифаи дигар. New words. калимаҳои нав. Sing сароидан. Smoke сигор кашидан. Help ёрӣ додан. Learn омӯхтан. Open кушодан. Close пӯшидан. Start оғоз кардан. Stop манъ кардан. Begin сар кардан. Finish тамом кардан. Jump паридан. Feel ҳис кардан. Think фикр кардан. Touch расидан. Break шикастан. Paint ранг кардан. дар ин ҷо дарси 22-ими мо ба поён расид. лутфан ба навор лайк монед. ҷойҳои нофаҳмо агар бошад дар шарҳҳо нависед. наворро ба дигар дӯстонатон равон кунед. зангуларо зер кунед то аз дарсҳои нав аввалин шуда хабардор шавед. ва аз ҳамаи шумо барои тамошои навор то охир миннат дорем. лутфан бо мо бошед ва мунтазири дарсҳои нав бошед.